Милитсияи шаҳри Гулистон аз ба қайдгирӣ ва ошкорсозии ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ хабар медиҳад. Баъди пайдо намудани ҷасади Абдусамад Тураққулови 57-сола посбони қабристони марказии шаҳри Гулистон дар дохили ҳуҷраи посбонхона бо аломати марги маҷбурӣ ошкорсозии гиреҳи ҷинояти ноаён дер давом накард. ҳарчанд гумонбаршуда Муҳиддинов Рустам Бафоевич соли таваллудаш 1960 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Навгарзани шаҳри Гулистон ба пуррагӣ изи ҷиноятро нест карданӣ шудааст, аммо осори дар бадани ҷасад боқимонда, яъне изи захми корт дар қисмати гардан ва қафаси сина аз кирдори ба ҷомеа хавфнок гувоҳӣ медод, ки дар рафти ҳаракатҳои тафтишотиву оперативӣ тасдиқ ёфт. тавре аз рӯи нишондодҳои Рустам Муҳиддинов бармеояд ҷиноят дар ҳолати мастӣ содир шуда аз таъсири машрубот пеш аз ҳодиса миёни ҳарду муноқишаи лафзӣ сурат гирифтааст. ساعتهای الان گذشته که بود قریب 10 بود اومد چقم است من حال عرقم مانده که بود اونجا پرسید من نگفتم چی پرسید؟ عرق جانزا گفتم نوشتگی باشه را اونجا بر نوشتم گیر بعد اقارت کرد منه برای چی اقارت کرد شما را؟ توش من نگفتم عرق ندادم гумонбаршуда аз олоти корд истифода бурда посбони оромгоҳро ки ба ҳам шинос ва дӯстӣ доштанд 3 маротиба ба гардан ва қафаси синааш мезанад ки ба ҳалокат мерасад. дар идома либоси ҷабрдида ва дигар ашёҳои хунолудро аз ҷои ҳодиса берун оварда мепартояд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов гуфтан ҷоиз аст ки гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта солҳои гуногун барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ суд шудааст ки бо предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда яъне корд содир шудаанд. тафтишоти ҳодисаи одамкуширо бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ мақомоти прокуратураи шаҳри Гулистон пеш мебарад ва нисбати гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.